ҳар моҳ аз маоша 250 300 то 400 евроро ширкат ба ҳар бонаҳо ҷарима мекунанд. рустам раҳимов ронандаи мошини боркаш дар аврупост. ӯ як ширкати литвониро барои кам додани маош айбдор мекунад. ҳамроҳ бо 6 нафар ронандагони тоҷик аз ин ширкат ба иттифоқи касабаи Литва, ниҳоде ки аз ҳуқуқи коргарон ҳимоят мекунад, шикоят карданд. лекин рӯзи сешанбе меомад ваъда кардагиян ки меем тафтиш мекунем, чансме ки маошҳои шуморо гардондиян ғайри қонун ба шумо бармегардонем. намояндаи ширкати боркашонии Авима ки даҳо муҳоҷири тоҷикро ба кор пазируфтааст мегӯяд маоши ронандагонро барои хароб кардани мошинҳо кам додааст. ӯ гуфт рафторашон нисбат ба муҳоҷирон дар доираи қонун ва шартномаи меҳнатӣ буд. баҳси муҳоҷирон бо ширкат идома дорад, вале беш аз 10 ронандаи тоҷик ин ширкатро тарк ва дар дигар ширкатҳои аврупоӣ ҷойи кор ёфтаанд. Россияда кокни қимтар шид ба тарафи Европа ҳаракат кардем. аксари ронандаҳои тоҷик то расидан ба аврупо дар Русия муҳоҷир буданд. Рустам ҳоло дар ширкати олмонӣ кор пайдо кардааст. маошаш хеле бисёрай. агар ба сомонӣ бигирем 26000 сомон мисол маош. агар 6000 сомоншам агар ҳамиҷа сарф кунӣ 20000 сомон мисол метавонӣ ки ба хона роӣ кунӣ. рустам мегӯяд ҳоло талабот бар ронандаҳои тоҷик дар кишварҳои аврупоӣ бештар шудааст. аз сабаби ки ҳамин ҷанги Россия Украина шидага шофёрҳои ронандаҳои ҳамин Европа аксариятш ҳамин украинсо буданд. вале ҳамаш бисёр рафтагиянд. барои ҳамун нуждатса мекунанд ҳамин Европа дар шофёрда. ронандаи мошини боркаш шудани тоҷикон дар кишварҳои аврупоӣ тамоюли нав аст. шумораи онҳо дақиқ нест, вале ширкатҳои ҷудогона мегӯянд даҳо коргар аз тоҷикистон доранд. онҳое ки талош барои кор дар аврупо доранд аз дастрасии сахт ба виза ва сарфи бештар шикоят мекунанд.